воқеан фасли зимистонро бе барф, яхбандӣ ва бозиҳои лижаронӣ тасаввур намудан ғайриимкон аст. дуруд бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи сайёҳӣ варзишӣ аст. аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. ин лаҳза мо аҳли эҷоди барнома аз намудем ки бароятон дар бораи намуди сайёҳӣ варзишӣ лижаронӣ аз минтақаи зебоманзари диёр маҷмӯаи лижаронии сайёҳиву истироҳатии Сафедара маълумот диҳем. агар мавзӯи мазкур бароятон ҷолиб аст ва мехоҳед донед ки дар маҷмӯаи сайёҳиву варзишии лижаронии Сафедара кадом инфраструктураҳои зарурӣ барои рушду равнақи варзиши лижаронӣ муҳайё гардидааст, пас моро ҳамроҳ бошед. навъи сайёҳии варзишии лижаронӣ як намуди дӯстдоштаи сайёҳат барои бисёриҳо мебошад. умуман варзиши лижаронӣ як роҳи олии беҳтар кардани табодули организм, устувор намудани бадан ва мустаҳкам кардани системаи масъуният мебошад. илова бар ин аз лижаронӣ бисёр эҳсосоти мусбӣ аз манзараҳои барфпӯши зимистон гирифтан мумкин аст. аммо ёдовар шудан зарур аст ки сафари лижаронӣ танҳо сайру гашти оддӣ нест. бинобар ин шумо бояд ба он бо диққат ва ҷиддӣ омода шавед, зеро аксаран лижаронҳо муддати дароз дар сармо инчунин заминҳои ноҳамвори маҳал ки фаромадани тарма аз эҳтимол дур нест ҳаракат мекунанд. аз ин рӯ ба таҷҳизот, саролибос, пояфзол, инчунин маҳорати сайёҳ диққати махсус дода мешавад. сайёҳати лижаронӣ талаб мекунад ки аъзоёни гурӯҳ малакаи лижаронӣ инчунин сатҳи хуби тобоварии ҷисмонӣ дошта бошанд. аз ин рӯ пеш аз он ки шумо ба сафари аввалини лижаронии худ равед, шумо бояд тоқатпазирии ҷисм ва малакаи лижаронии худро бештар намоед, зеро сайёҳии варзишии лижаронӣ яке аз навъҳои сайёҳати душвор ва мураккаб мебошад. пеш аз ба роҳ баромадан хатсайрро бо диққат то хурдтарин ҷузъиёт ба нақша гирифта, ҳатман масъалаҳои нақлиёт, таҷҳизоти зарурӣ, вақти сафар, озуқа, об ва ғайраро ҳал кардан лозим аст. зуд торик шудани ҳаворо дар фасли зимистон ба назар гирифта, сайёҳон субҳи барвақт ба сафар мебароянд. истгоҳи аввал пас аз 15-20 дақиқа анҷом дода шуда, дар навбатҳои баъдӣ вақти сафар афзоиш меёбад. сайёҳон бояд пеш аз ба роҳ баромадан маълумотҳоро оиди релефи маҳал муфассал омӯзанд. вобаста ба ин дар Тоҷикистон барои фароҳамсозии хатсайрҳои бехавфу пурра омӯхташуда ва муҳайё бо тамоми инфраструктураҳои варзишиву сайёҳӣ маҷмӯаи лижаронии сайёҳиву варзишии Сафедара ки наздиктарин минтақаи кӯҳии сайёҳӣ варзишӣ ба пойтахти ҷумҳурӣ дар баландии 2100 то 3000 метр мебошад, дар соли 2015 пурра таъмиру азнавсозӣ гардид. Мне сказали, ребята, говорит, приезжай, говорит, к нам, говорит, здесь у нас классная трасса, открытие, говорит, чистый воздух, горы хорошие. Ну вот, я приехал. Да, действительно, мои впечатления вообще очень хорошие. Такой воздух чистый, такая трасса хорошая. Прям сегодня будем кататься, прям очень хорошо. Спасибо большое. Кстати, высота 2590 и дышится прям хорошо. Я был много где, был и в Домбае был, и в общем, во многих, как говорится, на многих трассах. Но здесь прям очень красиво. Молодцы. Сегодня будем кататься. Спасибо вам. бо мақсади рушду равнақ додани варзиши лижаронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва омода намудани ҷавонону наврасон ба ин намуди варзиш аз ҷониби ҷамъият сохтмони мактаб иборат аз 2 ошона бо 60 ҷой нишаст ба тамоми шароитҳои лозима ба анҷом расид. ин мактаб имконият медиҳад ки ҷавонону наврасон ба навъи варзиши лижаронӣ бо истифода аз усулу шароити муосири таълим дар он таҳсил намуда, дар мусобиқаҳои сатҳи минтақавию байналмилалӣ фаъолона иштирок намоянд ва соҳиби ҷойҳои намоён гарданд. бояд гуфт ки бинои мавҷудбудаи маҷмӯа ҳанӯз солҳои 70-уми асри гузашта сохта шуда, ба мисли хобгоҳ ба шароити оддии зисти муваққатӣ сохта шуда буд. ин мавзеъ ба макони вайрону валангор табдил ёфта ҳоло ба меҳмонхонаи замонавии хизматрасонии сатҳи сеситора ва дигар иншооти варзишиву маишии дорои тамоми шароити мусоиди замонавӣ азнавсозӣ карда шуд.
бо мақсади фароҳам овардани шароити хуб барои лижаронӣ ва намудҳои дигари варзиши зимистона майдони варзишӣ аз нав таҷдид карда шуд. аз ҷумла ҳудуди майдон аз сангу буттаҳои нолозим тоза карда шуда, роҳҳои гирду атрофи он таъмир карда шуданд. барои кӯдакон майдончаи алоҳида бо таҷҳизоти махсус барои машқҳои онҳо ташкил карда шуд. дар маҷмӯъ ин майдонҳои варзишӣ дар масоҳати то 80 гектар ҷойгир буда, дар як вақт метавонад 1000 нафарро қабул намоянд. дар ин маҷмӯа ду роҳи танобӣ мавҷуд буда масофаи 2027 метрро ташкил медиҳад ва дорои 140 адад воситаи болобарандаи одамон мебошад. ин роҳҳои танобӣ аз нав таъмиру таҷдид карда шуданд ва айни ҳол дар ҳолати мӯътадили корӣ қарор доранд. инчунин дар роҳҳои танобӣ асбобҳои равшанидиҳанда васл карда шуда, барои машғул шудан ба ин нави варзиш дар вақти шабона низ имконияти мусоидро ба вуҷуд меоранд. дар маҷмӯъ мутахассисони бо таҷрибаи соҳаи варзиши зимистона бахусус лижаронӣ, мураббиёну роҳбаладон барои муаррифии мавзеъ ва дигар ҳайати хизматрасон, ки барои фароғати сайёҳону меҳмонон дар сатҳи олӣ хизмат мерасонанд, фаъолият доранд. ман дар мусобиқаҳои дохилӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда истодам. аз соли 2015 инҷониб маҷмӯаи лижаронии Сафедара аз нав бозсозӣ шуд. шароитҳо хуб шуд, сару либоси варзишӣ ва таҷҳизотҳои варзишӣ хело беҳтар шуд. мо кӯшиш мекунем ки мин баъд дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок карда боз ҳам парчамбардори давлату миллати худ бошем ва ба сайёҳоне ки дохилию хориҷӣ ба ин маҷмӯаи лижаронӣ мебиёнд, мо ба онҳо кӯмак мекунем ва шогирдоне ки дорем дар мактаби лижаронии Сафедара ба онҳо лижарониро меомӯзонем. шумо инҳо метавонед ки номбар кунед ҳозир таҷҳизот лавозимотое ки барои варзиши лижаронӣ лозим ҳастанд, онҳоро номбар кунед ки чӣ ном дорад, барои чӣ истифода бурда мешавад. мана ин лижаронии кӯҳӣ гӯем ки лижаронии кӯҳӣ, барои ин лижаронии кӯҳӣ лозим аст попӯшиёш, махсус попӯшӣ дорад, махсус асочӯб дорад. мани асочӯбҳое ки ду намуд асочӯб мешавад барои варзишиш аз сайёҳиш фарқият дорад. ана ин варзишӣ барои намуди гигант слалом, бо як намуди дигар дорем барои махсус слалом. ана сару либос, айнакҳое ки барои муҳофизат аз шамолу аз гармию хунукию барои варзишгар зарур аст, дастпӯшҳо махсуси барои лижаронӣ, таҷҳизот ва сару либоси варзишӣ ҳаст. наздики 100 нафар варзишгар дар муассисаи лижаронии кӯҳӣ аст. шароити мақсад барои мо мураббиёну варзишгарон шароит беҳтар шуд. рӯз ба рӯз мо гӯем ки аллакай дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аллакай наздик омада истодем. солҳои наздик натиҷаҳои беҳтарро нишон доданем. бояд гуфт ки беҳдошти шароити истироҳату фароғат рушди соҳаи варзишу сайёҳӣ дар мамлакат дар даврони соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва талошҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин гардида, имрӯзу ояндаи ин соҳаҳои афзалиятноки иҷтимоӣ дорои аҳамияти бузург ва дурнамои дурахшон мебошанд. имрӯз дар як муддати кӯтоҳ мавзеи сайёҳиву варзишии Сафедара ба як маҷмӯаи нотакрори истироҳативу сайёҳӣ ва варзишӣ табдил ёфт. бо сабаби он ки лижаронӣ аз шахс маҳорати махсусро талаб мекунад, ҳаводоронаш метавонад ба намудҳои нисбатан осон, масалан ба сноутюбинг машғул шаванд. оё барои ин намуди варзиша машғул шудан ягон хел талаботҳои махсуси ҷисмонӣ лозим ҳаст барои сайёҳон, барои ҳаводорони намуди варзиш? ҳаст. тарзи нишастанро ман ба шумо нишон медиҳам. хоб аввал инҳоро бандакҳоро сахт дошта пойҳоро мебардорем. аз боло махсус инструкторин ҳастанд ки бо пурра карда мефаҳмонанд. аз боло тар метиҳанд, омадан мегӯянд. тарзи омаданшон мақсад дистансия, яъне масофаи муайяна муайян. бояд ҳамин масофаи муайянро иҷроя кунанд.
тавре маълум мешавад барои ба сноутюбинг машғул шудан низ якчанд нозукиҳоро донистан зарур будааст. Набошад дар акси ҳол фурудоиятон бо баллонҳои сноутюбинг ин гуна бебарор меанҷоманд. Аз ҳама асосаш ҳеҷ гоҳ ба сноутюбинг бо рӯй нахобед. бинандагони азиз бояд гуфт ки барои боз ҳам дар сатҳи баланд фароҳамсозии хизматрасониҳои маҷмӯаи варзишии саёҳии Сафеддара чунин махсус транспортерҳо барои ба боло бурдани сайёҳон сохта шудааст, ки аз он ҷо онҳо бо баллони сноутюбинг аз он ҷо ба поён мефароянд ва сайёҳати худро идома медиҳанд. акнун ба таваҷҷӯҳи онҳое ки таҷрибаи кофӣ лижаронӣ доранд мерасонем, ки онҳо имкон доранд то тавассути роҳи танобӣ ба қуллаи кӯҳ бароянд ва аз он ҷо бо лижа сноутборд фароянд. онҳо мураккабии роҳи ба лижа мефаромадаашонро аз баландии роҳи танобӣ арзёбӣ мекунанд ва тактикаи ҳаракат бо лижаро таҳия менамоянд, ки ин низ яке аз бартариятҳои роҳи танобӣ мебошад. сайёҳии лижаронии кӯҳӣ як намуди махсуси варзишест, ки онро нафароне интихоб мекунанд, ки дар нишобиҳои кӯҳҳо савор шуданро дӯст медоранд ва монанди Сафеддара минтақаҳои лижаронӣ дар ҳар вақти сол кушоданд, ки дар он шумо метавонед таҷҳизотро иҷора гиред, инчунин аз хидматҳои роҳбалади касбӣ истифода баред. лижарон метавонад нишобиро мувофиқи қобилияташ интихоб кунад. бо вуҷуди ин ҳатто роҳи осонтарин сатҳи муайяни омодагиро талаб мекунад. муҳимтарин таҷҳизоти сайёҳии лижаронӣ албатта лижа ё худ коньки мебошад. онҳо бояд қавӣ ва сабук бошанд ва бо назардошти релефи масири сайёҳон интихоб карда шаванд. ҳамин тавр агар масир асосан дар дашту даман гузарад, пас лижаҳои оддӣ кор хоҳанд кард. барои гузаштан аз ҷангалҳо, теппаҳо ва берун аз роҳҳои муайян беҳтар аст ки лижаҳои нави сайёҳӣ, ки кӯтоҳтар, васеътар ва мустаҳкамтаранду ба бар фурӯ намераванд, интихоб кунед. асодастҳои лижаронӣ, ки асосан барои нигаҳдории мувозинат ва суръатафзоӣ истифода мешаванд, аз дюралюминӣ сохташуда хеле сабук мебошанд. Как только я узнал, что открылся новый курорт в условиях, которые у нас на текущий период времени, я сразу решил сесть в самолет, взять свою всю экипировку и прилететь сюда. И с удовольствием попробовать эти чудесные, прекрасные места. Этот снежный покров, который у вас, это только одно чудо и благодать. Такое нужно видеть. Всем, друзья, советую сюда приехать и посмотреть, какой здесь чудесный курорт. А на лыжах главное ноги крепче держать, иначе порвешься. Самый главный секрет. пойафзолҳои зимистонаи сайёҳӣ беҳтарин вариант барои сайёҳӣ мебошанд. онҳо бояд якчанд андоза калонтар интихоб карда шаванд, зеро ҳатман бо онҳо ду ҷуфт ҷуробҳои пашмин мепӯшанд. инчунин танг будани пойафзол боиси суст гардишхӯрии хун дар пойҳо мегардад, ки ин ба сармозании пойҳо оварда мерасонад. пойафзолҳо бо равған коркард карда мешаванд, то тобовар будан ба обу барфро зиёд кунанд. ба шарофати онҳо пойафзол, шим ва пойҳои сайёҳон хушк мемонанд. маҷмӯи либосҳои лижаронӣ иборат аст аз костюм ё курткаи пашмини обногузар, ҷуробҳо, шарф, шимҳои ғафси обногузар, кӯлоҳи пашмин ва пулодин барои эҳтиёт, айнакҳо ва дастпӯшакҳои пашмии берунаш чармин. талаботи асосии либос дар сафари лижаронӣ сабукӣ ва шамолногузарӣ мебошад. илова бар ин, он бояд баданро гарм нигоҳ дорад ва ҳаракати озоданаро маҳдуд накунад. дар роҳ ҳатман барои иваз кардани ҷуроб, дастпӯшак, камзул ва курткаи эҳтиётиро бо худ гиред. барои хунук нахӯрдан костюми пашминро дар ҳолати таваққуф пӯшидан мумкин аст, ва либоси гарми иловагӣ дар сурати бад шудани ҳарорати обу ҳаво муҳофизат мекунад. сайёҳии лижаронӣ сафарҳои якрӯзаро дар бар мегирад. аз ин рӯ ғайр аз қутичаи тиббӣ ба хӯроку нӯшокие ки сайёҳон бо худ мебаранд, чойи гарм дар термос, финҷон ва хӯроки гӯштии серғизо дохил мешавад. барои он ки дар вазъияти душвор нафтед, шумо бояд қоидаҳои муайяни бехатариро ҳангоми сафар риоя кунед. бинандагони азиз, шумо боре ҳам ба худ савол додаед, ки барои чӣ барф зери пой ғарҷ мекунад ва бояд гуфт, ки мувофиқи маълумотҳои олимон, сабаби ғарҷкунии барф зери пой ин кристаллҳои шакли геометрӣ доштаи он мешикананд ва бояд гуфт, ки ҳар қадаре ки ҳаво сард бошад,
ҳамон қадар ин садо баландтар мешавад. ҳамчунин мувофиқи маълумотҳои дигар 50% аҳолии рӯи замин ҳеҷ гоҳ барфи аслиро надиданд, танҳо расми барф ва барфи сунъиро диданду бас. асосан ҳангоме ки шумо барои сафар гурӯҳ ташкил мекунед ва ё ба гурӯҳ ҳамроҳ мешавед, бояд ба назар гиред ки ҳамаи аъзоёни он ба қадри кифоя якхел тайёрии ҷисмонӣ ва техникӣ дошта бошанд. дар акси ҳол фатҳи хатсайри мавриди ҳадаф қарор доштаатон бебарор меанҷомад. бинобар ин дар асоси таҷрибаи гурӯҳ ва омодагии он масирро таҳия намоед. инчунин дар ҳолати зарурӣ варианту нақшаҳои эҳтимолии масирро баррасӣ кунед. ба таври алоҳида бояд дар бораи сармозанӣ гуфт, зеро ин хатари асосӣ ҳангоми дар сардиҳо муддати тӯлонӣ мондан аст. пойҳо, дастҳо ва рӯй бештар аз сармохӯрӣ осеб мебинанд. дар вақти шамоли сахт тамоми узвҳои баданро пӯшондан тавсия дода мешавад. умуман сайёҳии лижаронӣ ба бадан ва саломатии инсон таъсири мусбӣ мерасонад. дилро қавӣ, вазни зиёди баданро кам, мушкилоти сутунмӯҳраро бартараф, рӯҳияро баланд ва мубодилаи моддаҳоро дар организм беҳтар мекунад. барои он ки сафари шумо то ҳадди имкон бехатар бошад, шумо бояд ба тавсияҳои роҳбари гурӯҳи сайёҳӣ гӯш диҳед ва дар ҳеҷ сурат мустақилона қарор қабул накунед. пеш аз оғози сафар беҳтар аст ки аз муоинаи тиббӣ гузаред, зеро ин барои ба таври воқеӣ арзёбӣ кардани вазъи саломатӣ ва имкониятҳои бадан кӯмак мекунад. Салам алейкум, Таджикистан! Салам алейкум, Душанбе! Я Фарход Калонов, таджикский путешественник. Первый день открытия зимнего сезона у нас на горнолыжке, любимой горнолыжке Сафед-Даре. Не сидите дома, приезжайте сюда. Трассы вот такие, снега много, тепло, уютно и очень морозно. Погнали, ребята, поехали кататься! воқеан табиати биштозои тоҷикистон имконият медиҳад ки самти сайёҳӣ ва варзиш дар ҷумҳурӣ ривожу равнақ ёфта ба яке аз минтақаҳои тамошобиби аҳли олам табдил ёбад. бояд гуфт ки ранги сафеди барф асабҳоро ором, рӯҳро болида ва хотираро беҳтар месозад. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ ба поён мерасад. ҳамин тавр агар шумо хоҳед ки аз фикрҳои манфӣ ва сарбориҳои равонӣ халос шавед, пас ба сайри манзараҳои барфпӯш ва ба варзиши лижаронӣ машғул шавед, зеро фасли зимистон воқеан ҳам табиати афсонавӣ дорад.